дар покистон ҳазорон нафар аз қабиланишинҳо дар ҷиргаи қабилаҳои сокини устони шимолу ғарбии Вазиристони Шимолӣ ширкат карданд. рӯзи 27 май дар ҷараёни лӯяҷирга раҳбарони қабилаҳо хостори хатми ҳамлаҳои ҳавоии нирӯҳои давлатӣ алайҳи паноҳгоҳҳои ҷангиён дар ин минтақа шуданд. ба гуфтаи онҳо бояд масъулони ҳамлаҳои террористӣ ҳадаф қарор бигиранд, на мардуми мулкӣ. ҳамчунин дар шаҳри Пешовар дар шимолу ғарбии Покистон гурӯҳҳои мазҳабӣ ва аҳзоби сиёсӣ дар солгарди нахустин озмоиши ҳастаии Покистон раҳпаймоӣ доир карданд. Покистон рӯзи 28 майи соли 1998 дар вилояти Балуҷистон 5 васоили ҳастаиро тарк конд ва ҳафтумин қудрати ҳастаии дунё шуд. ба ин далел рӯзи 28 май ҳар сол дар саросари Покистон таҷлил мешавад. дар Босния ва Ҳерзеговина сокинони шаҳри шимолии Болчански Самач бо оқибатҳои обхезиҳои ахир дасту панҷа нарм кардаанд. бар асари селу ярчҳо баъд аз боришоти шадиди миёнаҳои моҳи май дар Боснияву Сербия ва Хорватия беш аз 50 нафар ҳалок шуданд. дар вилояти Боткан дар ҷануби Қирғизистон ба манзури ташвиқи сулҳ дар байни кишварҳое ки водии Фарғона байнашон тақсим шудааст, як ҷашнвораи фарҳангӣ доир шуд. мақомоти расмӣ ва ҳунармандон аз Қирғизистону Тоҷикистону Узбекистон дар маъракаи мавсум ба Фарғона водии дӯстӣ ширкат карданд. марзҳои баҳсӣ дар ин минтақа боиси танишҳои мудаввом байни ин се кишвар аз замони мустақил шудани онҳо дар соли 1991 шудааст. İçine kiri olmadığında ses kiri olmaz. Aslında